албатта обе ки мо аз он истеъмол мекунем бисёр оби соф ва безулол аст. ин об аз дари варзо ба мо меояд, маззаи хуштам дорад ва бисёр писанда мо аст. рӯзҳое ки борон меборад камтар чиркин мешавад, лекин дигар рӯзҳо тоза аст. аслан шикоят надорем. ва он обе ки мо истеъмол мекунем ва истифода мебарем ҳам дар мисол шустани дастурӯ, ҳам дар нӯшидан ва ҳам дар истифодаи тамоми таомҳое ки баҳри рӯзгор истифода мебарад, баҳри оила, аҳли оила хуб аст. обе ки ба хонаи мо мебиёд ба мо писанд аст, оби тоза, оби соф. оби деҳот безеба ғаш заём. деҳот ба деҳот мебиё, баъд ғаш шуда омадан мегирад. Хушок картошка мепартоянд, ана хаси хушок раҳора мерӯбанд, ҳама хаси хушок мусорка нест, ҳам дуруни ариқ мепартоянд. ариқ ғажоба машин мебиё, оби сафедаи не ки ҳамаш ғаш зай. ҳамун обе ки ай канал меоям ва ҷубур мекунем, ҷӯй канда, баъд ба назди ҳавлӣ мебиё об. ай ҳамун об ҳам ҳавлӣ агарота об мечием, ҳам ай об мехӯрем. азбас ки мо мардами кӯҳистон ҳастем, бисёртар оби чашма менӯшем. оби чашма албатта бартар нисбат ба ҳама обҳои дигар. оби шар барои бехатар гардондан ки азбас ки ҷамъияти калон менӯшади оба, баъзе чизҳои химикат ба мисли хлор мекунад, албатта ин таъми обро дигартар мекунад. лекин хушбахтона оби маркази душанбе, оби маркази тоҷикистон нисбати дигар шаҳрҳое ки мо будем, махсусан дар Россия ба куллӣ фарқ мекунад. оби мо дар ҳамин маҳаллаи меҳробод зиндагӣ мекунем. оби мо ҳама вақт нест, гоҳ хушк аст, гоҳ мебиёяд. ҳама вақт хона нестем аз об, на. бо ҳама вақт омада пули оба талаб мекунад. ё дар таги ҳамон душевой мести ки об тамом хушк мешавад, нест. аз об тақисӣ мекашем. тозагии об чиқадр аст? ҳамаш обам тоза нест. оби тоза нест. об гоҳ лойқа мебиёяд, рӯзе борон чун ҳама лойқаи об. аз об тақисӣ мекашем.